салом, як хабар. Бексабур сардории хадамоти алоқа ба зердастонаш дастур додааст ки дар муҳлати як ҳафта рӯйхати минтақаҳои алоқаи мобилӣ ва интернет надоштаро муайян кунанд. барои ин кор ҳатто гурӯҳи корӣ ҳам ташкил гардидааст. пас аз муайян гардидани чунин минтақаҳо мушкили алоқаи мобилӣ ва интернет дар кӯтоҳтарин муҳлат бартараф карда шавад, супориш додааст Бексабур. Бексабур дар ин ҷаласа бо масъулони ниҳодаш масъалаи арзон кардани нархи интернет, зангҳои телефонӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасони алоқаро баррасӣ намудааст. сардори хадамоти алоқа гуфтааст оид ба интернет ва алоқаи мобилӣ арзу шикоят аз муштариён зиёд мерасад. боиси таъкид аст ки ҳоло дар Тоҷикистон минтақаҳое мавҷуд аст ки дар он алоқаи мобилӣ ва интернет ба таври зарурӣ кор намекунад. дар баъзе маврид шикоят асосан аз сокинони Панҷакен, Панҷ, Фархор ва Лахш мерасад. мувофиқи радабандии Speedtest Global Index рӯйхати Тоҷикистон аз рӯи суръати интернет чанд зина боз ҳам поин рафтааст. хабару маълумоти бештарро дар телеграм канали мо мутолиа кунед.